дӯстон ин худаш чӣ будааст? Барои чӣ ҳама айниҳо корҳои худро монда ба ин чиз даст задаанд? Оё ба ин чӣ боварӣ доред? оё мешавад ки кор накарда бо ин машғул шуда ягон даромад гирифт? Умуман ин чиз оё оянда дорад ва барои чӣ дар кор аст? Барои чӣ мардум айни ҳол корҳои худро монда ба ин даст задаанд? Барои чӣ? Барои чӣ дӯстон? Шояд андак оиди ин чиз ҳам маълумот гирифтан мумкин бошад. Биёед дӯстҳои наздик суҳбат мекунем, эфир мекунем. Лекин ман фикр дорам ки дӯстон, ягон намуди даромад бекор намешавад. Чун рӯзҳо мегӯянд без труда не вытащишь рыбку из пруда. Боқӣ саломат бошед, ба қаллобон дучор нашавед.